салом мухлисони Барселона ва канали Барса ТЖ. Энсо Фернандес ба Барселона омадан мехоҳад. Тухел варианти ҷадид барои ивази Хави. Барселона ба бозингарони Бавария диққат дорад. Ин ва дигар хабарҳои дастаи Барселонаро имрӯз дар навори худ манзуратон мекардонем. Пеш аз ҳама обуна шуда лайк зари ин навор гузоштанро фаромӯш насозед. Мо бошад шурӯъ мекунем. Дӯстон, навори мо бо дастгирии ширкати 1x омода шудааст. Рақобатҳои футболӣ ва дигар навъи варзишро бо хизматрасониҳо ва коэффициентҳои баланди ширкати 1x боз ҳам ҷолибтар гардонед. Он ҷо регистратсия осон буда пардохт аз тамоми гӯшаи канори дунё бароятон дастрас мебошад. Ана барои обуначиёни канали Футбародарон бошад, иқдоми махсус омода намудаанд ки дар аввалин пардохт бо промокоди TG Barsa ба ҳисоби шумо то $100 бонус дода мешавад. Силкаи заруриро дар комментария мегузорем. Ба ҳама муваффақият. Нимҳимоятгари Челси Энзо Фернандес худро ба Барселона пешниҳод кардааст. Хабар медиҳад расонаҳои испанӣ. Челси ин футболбозро бо нархи зиёда аз 100 миллион евро ба даст оварда буд ва ба назар аз натиҷаҳои даставу бозиҳои худ на он қадар қаноатманд мебошад. Гузариши Фернандес ба Стэнфорд Бриҷ хушнудӣ ба бор наовард. Алалхусус пас аз имзои шартнома бо Мойзес Кайседо бо нархи рекордӣ 115 миллион фунт стерлинг дар маркази нимҳимоя, аммо бозии ӯ дар вақти пирӯзии Челси бар Астон Вилла бо ҳисоби 3-1 буд. Тибқи иттилои спорт, агенти Фернандес ба нилнориҳо муроҷиат кардааст ва нимҳимоятгари аргентинӣ ба гузариш ба Камп Nou майл дорад. Нашрияи испанӣ мегӯяд ки қаҳрамони ҷаҳон Энзо Фернандес талош мекунад ки ҳарчи зудтар тарки Лондон кунад, чун шартномааш хело тӯлонӣ то соли 2032 амал мекунад. Шумо Энзоро дар Барса дидан мехоҳед? Бавария тағйиротҳо металабад. Сомонаи Sky Sport менависад ки Тухел аз бозии даста муқобили Байер ва Латсио ба ғазаб омадааст. Роҳбарияти даста нокомии Баварияро аслан гуноҳи футболбозон медонанд ва ба фикрашон тамрини ин ҳайат мушкил буда баъзеҳо ба стили даста рост намеоянд. Акнун новобаста аз сармураббии ояндаи Бавария даста тағйиротҳоро мегузаронад. Барселона бошад дар навбати худ метавонад якбора ду футболбози мюнхениҳоро ҷалб кунад. Жерар Ромеро ҳарчанд вақтҳои охир обрӯяш кам шуда истодааст, вале мегӯяд ки даста ба Кимих диққат дорад. Шояд ки дар гузашта Бавария ба ивази чизе ин бузингарашро раҳо намекард, вале акнун Барса шонси хуби харидро дорад. Шартномаи Кимих соли оянда анҷом меёбад ва Кимих аз мавсими ҷорӣ хело норозӣ аст. Sky Sport ҳамзамон менависад ки Барса барои Сане ҳам пешниҳод доштааст. Шартномаи Лерой бошад баъди 1.5 сол анҷом меёбад. Бавария барои тамдиди он кор карда истодааст ва Сане шонси бештар барои боқӣ мондан дар Бавария нисбат ба Кимихро дорад. Аммо ҳамааш аз гуфтушуниди намояндаи футболбоз бо роҳбарияти Барселона вобастагӣ хоҳад дошт. Ҳамзамон фаромӯш намекунем ки нилнориҳо бо сабаби молиявӣ имкони амалисозии ду харидро надоранд, то ягон футболбозашонро нафурӯшанд. Мюнхениҳо дар навбати худ ба Араухо диққат доранд ки метавонад ба гуфтушунид ҳамроҳ карда шавад. Томас Тухел дар вақти роҳбарии Челси ба топ 3 мураббиён дохил мешуд. Ӯ ҳанӯз дар ПСЖ ҳама иқтидори худро нишон дода буд. Дар Челси ӯ бояд монанди Фергюсону дигарон обрӯ мегирифт, вале роҳбарияти ҷадиди даста инро нахостанд. Имрӯз молики Челси ба назар аз интихобаш пушаймонам нест, чун Баварияи Тухел натиҷаҳои бад дорад. Мюнхениҳо он қадар бад бозӣ надоранд, вале ин натиҷаҳое нест ки мо ба диданаш одат карда будем. Онҳо дар бозиҳои муҳим имтиёз аз даст дода истодаанд. Роҳбарияти Бавария ба Тухел боварии кам доранд, вале қарори гусел карданаш то ҳол бароварда нашудааст. Тухел ба кор дар Испания ишора дорад, яъне дар куҷо? Атлетико Симеони дорад, Реал бошад Анчелоти, дигар дастаҳо ба сатҳи Тухел рост намеоянд ва танҳо Барселонаи дар мушкилӣ буда мемонад. Намедонам Тухел чӣ мехоҳад, вале ӯ кандидати ҷадид барои Барса шудааст. Ба ақидаи шумо Тухел ба стили бозии Барса рост меояд ва аз ҳама муҳим дастаро аз ҳолати бад берун бароварда метавонад? Дар комментария фикратонро нависед ва наворҳои ҷадидро мунтазир бошед. То боздид дӯстон.